дар шаҳраки валово ва ноҳияи Багородиски вилояти Тулаи Федератсияи Россия беш аз 100 оила аз ҳисоби ҳамватанони бурунмарзии мо ба сар мебаранд. Агарчи дар ноҳияи Багородис тоҷикон қитъаи заминро самаранок истифода баранд, дар шаҳри валово ба соҳаи чорводорӣ аҳамияти бештар дода мешавад. Ба иттилои Абдураҳмон Зайниддинов, ки беш аз 10 сол боз ба чорводорӣ машғул аст, дар ин минтақаи Россия барои парвариши чорвоҳ имконияти фаровон вуҷуд доштааст. зиёда аз 10 гектар замини дар ихтиёр доштаашро ҳамасола ӯ бо кӯмаки аҳли оила барои захираи хӯрок ва ҳамчун мавзеи чарогоҳи чорвоҳ истифода мебарад. ман зиёда аз 10 соли охирон дар ҳаминҷо ба чорводорӣ машғул ҳастам. нисбати фарзандом ки инҷа калон шудан мактаб мехонам, наберуҳом инҷа ҳазор бо шукри худо калон шуда истодам. зиёда аз 100 гӯсфанд дорам, як 15 гов дорам, 5 та гови ҷӯшо дорам. ягон танқизӣ намекашем ва ҳарчанде ки мо дар Россия ҳам бошем, мо нисбати тоҷикистону миллати тоҷики худ мо бетараф нестем. таҷрибаи хуби чорводории тоҷикони муқим дар ин минтақаи Федератсияи Россия боиси дастгирӣ гардида, барои васеъ намудани фаъолияти ин соҳа ҳамватанони мо соҳиби як қатор имтиёзҳо шуданд. яъне дар бунёди фермаҳои чорводорӣ аз ҷониби масъулони минтақа масъалаи сохтмонӣ ба онҳо қисман ба таври ройгон дастрас гардид. ҳамватанони мо Собит Асроров ва Рустам Мардонов, ки солиёни зиёд аст дар ноҳияи Багородиски вилояти Тула зиндагӣ мекунанд, таҷрибаи кишоварзии тоҷиконро дар ин минтақа намунавӣ арзёбӣ карданд. ба гуфтаи онҳо, то солҳои зиндагӣ ихтиёр кардани ҳамватанони мо қисмати зиёди заминҳои назди ҳавлигии ин минтақа аз истифода боз монда буданд. акнун бошад ҳар қитъа замин дар ин ҷо самаранок истифода бурда мешавад. шуғли асосии мардуме ки дар ин ноҳия зиндагӣ мекунанд аслан аз чорводорӣ ва киштукорҳои полезӣ ва сохтмонӣ ва ғайра корҳо шуғл доранд. барои ҳуҷҷатгузорӣ кардани шахсоне ки омада дар ин ҷо муваққатан бошадам меистанд, дар натиҷаи ҳуҷҷатгузорӣ бо таъмин кардани ҷойҳои хоб, бо маслиҳатҳои юридикӣ, албатта бо фирмаҳои кор карда ба кор қабул мекардагӣ ҷобаҷо мекунем, ёрдам мекунем ҳама вақт. ҳамватанони бурунмарзии мо дар вилояти Тулаи Федератсияи Россия барои сазовор истиқбол гирифтани ҷашни 25-уми солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон омодагӣ мегиранд. арзгузории пост доштани суннатҳои хоси тоҷиконаро миёни халқатҳои дигар бо истифода аз чунин имкониятҳо онҳо вазифаи ҷонии худ мешуморанд. барои ҷашноварии 25-солагии ҷумҳурии Тоҷикистон як гурӯҳ машғулиятҳои оммавӣ маданӣ дар план дорем ва бо роҳбариятҳои ноҳия, бо роҳбариятҳои ноҳияи маҳаллӣ, ҳамчун совети қишлоқ мо маслиҳатҳо карда ин чорабариро ҷашн мегирем, консерт намоиш медиҳем, идонаи тоҷикӣ албатта. тоҷикони муқими вилояти Тулаи Федератсияи Россия вобаста ба имкониятҳои мавҷуда муҳоҷирони меҳнатиро дар мавсими корӣ кӯмаку дастгирӣ карда, осудагию муваффақияти ҳамватанони худро аз ҳама манфиатҳо муҳимтар медонанд. Абубакр Шарифӣ, Ҳабибуллои Хушбахт, вилояти Тула, ҷаҳонамо.